салому дуруд ба кулли дӯстдорони футболи тоҷик. Нашри навбатии барномаи ФАТ аз даври 15-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои Лига Якум қисса мекунад. моро ҳамроҳ бошед. даври 15-уми чемпионат хеле шадид сипарӣ гардид. ҳарчанд дар ҷадвали мусобиқа дар ин давр ягон тағйироти ҷиддӣ ба миён наомад, вале рақобатҳо беамон буданд. ҳоло ҳам дастаи ҳулбуки восаи ҳамчун лидери ҷадвал бозиҳоро идома медиҳад ва аз паси он бо 2 холи кам дастаи панҷшари балхӣ таъқиб менамояд. чанд даври охир метавонем аз дурахшиши ғайриинтизори дастаи барқчӣ ҳарфе зада бошем. ин даста дар миёнаҳои мавсим дар мавқеъҳои мобайнии ҷадвал қарор дошт ва бо шикасти пайҳами дастаҳои дигар ҳоло мавқеи худро пурқувват намудааст ва дар чоргонаи ҷадвал қарор дорад. аз ин бармеояд ки ин даста барои тимҳои пурқувват дар ҷадвал махсусан барои ҳулбук ва панҷшер рақиби арзанда аст ва метавонад ҳатто барои ҷойҳои якуму дуюм мубориза барад. дастаи гулистонро ба қавле метавонем майда гусел кардан бигирем. натиҷаҳои ин дастаро бад не, балки шармандагӣ баҳо додан ҷои сухташ нест. бозиҳои охири худро бо ҳисобҳои бузурги 14-0 ва ҳатто 18-0 ҳам пушти сар карда буд. дар ин давр рақобати ин даста бо тими Ориони Исфара рост омада буд ки шикаст хӯрданд, вале ин шикастро метавонем пирӯзӣ унвон дод, чун Гулистон то ин дам муқобили ягон даста бо ҳисоби 2-0 мағлуб нашуда буд. ками кам 6-0 шикаст хӯрда буданд ки ҳаминак аз Исфара бо ҳисоби 2-0 мағлуб гардиданд. Сарҳачиро чӣ хеле 2 даври охир ба қавле чашм гирифтааст. баъди зуҳуроти ғайриинтизор ки аз таҳхонаи ҷадвал якбора ба чоргона наздик шуда буданд, дар даври қавлӣ аз ҳулбук шикаст хӯрданд ва ин навбат муқобили Парвоз низ хотироти хуб набурданд. хулас даври 15-умро дар барномаи навбатии ФАТ фарохтар шарҳ медиҳем. бозии дастаҳои Сарҳачӣ ва Парвоз он гунае ки интизораш будем сипарӣ нашуд. аз Сарҳачӣ умедҳо зиёд буд, вале Парвоз мисле ки сахттар баромад. бозӣ ҳарчанд дар ноҳияи ҳамадонӣ баргузор гардид, вале бозингарони Парвоз бо тактикаи хотса ва бо ҳамон услуби хоси худ тавонистанд ҳам хатти дифои худро эмин доранд ва ҳам ҳуҷумҳои барқосо ташкил намоянд. хулас кор ҳамин хел шуд ки ҳуҷумҳои Парвоз кор доданд, вале нақшаҳои дастаи Сарҳачӣ тамоман ба кор нарафт. ҳарчанд фурсатҳои зиёди голзаниро ба вуҷуд оварданд, аммо бефоида буд. ин бозиро ҳамкорони мо пайгирӣ карданд ки ҳоло фурсат аст якҷоя тамошо мекунем. дар даври 15-уми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лига Якум Сарҳачии ноҳияи ҳамадонӣ дар майдони худ дастаи Парвози фурудгоҳи Хуҷандро қабул намуд. ёдовар мешавем ки чанд давр пеш дастаи Парвоз дар доираи марҳилаи якуми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лига Якум дастаи Сарҳачиро дар майдони худ қабул намуда буд ки ин бозӣ бо ҳисоби 3-1 бар нафи дастаи Сарҳачӣ ба анҷом расида буд. ин навбат дастаи меҳмонон низ бо тайёрии хуб омада аллакай дар дақиқаи 17-уми майдондорӣ баъди иҷрои зарбаи стандартӣ аз ҷониби беҳтарин ҳамлавари Лигаи Якум Муҳсин Рустамзода тӯб вориди дарвозаи соҳибони майдон зада шуд ва ҳамин тариқ дастаи Парвоз дар ҳисоби бозӣ ба пеш баромад. дастаи Сарҳачии ноҳияи ҳамадонӣ низ дар қисмати аввали майдондорӣ чанд маротиба имкон дошт ки дарвозаи рақибро рахна намояд, вале нимаи аввали бозӣ бо ҳисоби 0-1 бар нафи дастаи меҳмонон Парвози фурудгоҳи Хуҷанд ба анҷом расид. дар нимаи дуюми майдондорӣ низ идораи тӯб ва ҳолатҳои голзанӣ барои дастаи соҳибони майдон нисбат ба ҳариф зиёдтар буд, вале боз ҳам меҳмонон бо кӯшиши Муҳсин Рустамзода тавонистанд ки голи дуюми худро дар ин бозӣ ба ҳадаф расонида дар ҳисоби бозӣ пеш бароянд. дар дақиқаҳои охири майдондорӣ дар ҷаримагоҳи меҳмонон баъди зарбаи ҳамлавари Сарҳачӣ тӯб ба дасти муҳофизатгари дастаи Парвоз расид ки довари марказӣ дар ин ҳолат зарбаи пеналти таъин намуд. имконияти мазкурро сарбони дастаи Сарҳачӣ Саидалии Сафаралӣ хуб истифода карда натавонист ва баъди зарбаи ӯ тӯб ба паҳлӯи дарвоза расида аз майдон берун шуд. ҳамин тариқ дидори дастаҳои Сарҳачии ноҳияи ҳамадонӣ ва Парвози фурудгоҳи Хуҷанд бо ҳисоби 2-0 бар нафи дастаи Парвоз ба анҷом расида ин даста 3 имтиёзи заруриро барои идома додани мубориза ба ҷойҳои ифтихорӣ муҳайё намуд. дастаи Сарҳачӣ бошад дар миёнаи ҷадвали мусобиқот қарор дошта дар пеш бозии сафарии худро бо дастаи Шодмон дар шаҳри Ҳисор баргузор менамояд. раҳмат барои мухлисон ки имрӯз омаданд барои ин бозӣ тамошои ин бозӣ. дастаи Сарҳачӣ дастае мебошад ки ба қавли дӯсто абучи намегӯянд. ин даста тайёридагӣ ҳам мураббиашон қаноат маълим мебошад ки ҳар якта ба қавли дӯсто деталҳое ёд метиҳад. чӣ хел боз кардан накор бар муқобили як даста чӣ хел бар муқобили дигар даста чӣ хел
ёд метиҳад моям аз бозӣ дида истодему хулосаҳо баровардиму баъзе тағйиротҳоро ворид кардем. Дастаи мо ҳама ҷиҳата созай ҳамин дар ҳар як позитсия ду бозингар ҳаст. Ин вая надорад ки мо састафи якум састафи дуюм хел нест. Мо ҳама як хел мебироянд бозӣ мекунанд аз замена бошадам ё ҳамун састафи асосӣ бибирояд ҳамаш як хел барои мо. Муҳсин оҳиста оҳиста формаи худро гирифта истодааст. Ин медонед ки ин варзишгари беҳтарини волейболбоз мебошад. хеле ки хушмо медонед. ин ҳам збор мерад дутарафа вай мекунад. камтар худаш маъмулдост. раҳмат меёсем ки вай дариқ надошта вақташро омада дар дастаи мо бозӣ дорад. ду гоза набудани баъде бозингаро ба монанди гӯем рафтани аз даста Амирҷон ва лад бардоштани диловар ои Муҳаммедов ки дар ин бозӣ ҳузур надошт. ман ҳис мекунам ки ҳамин бозингаро дар ин бозӣ набудан бозӣ мо хуб нашуд. баъдан гуноҳгуфта намуданд ки идораи тӯб гарчанд ки дар дасти мо буд мо ҳолатҳои буд ки якчанд голро вориди дарвоза кунем аммо натавонистем. боз ҳамиро гуфтаниам ки 11 метрае ки Сафаралӣ Сайдалӣ низ ба ниш ҳадаф нарасонд. инам сабаб шуд шояд ки 2-1 мешиду 3-4 дақиқаи дига буд. баъдан ҳамиро гуфтаниам ки он бозингаро ки ҳайати дуюм ба майдон ворид меоянд онҳо маҳорати начандон хуб доранд. чунки соли аввал аст ки дар лигаи якум баромад мекунанд зиёда аз 12 бозингари муқими мо. ва ман ҳис мекунам ки нисбатан хеле ки дар бозӣ ҳулбук восе буд маҳорати мо ман ҳамин гӯем ки 3-4 бале дар қисми дуюм аллакай ҳис шуд ки ворид шудани бозингарон аз ҳайати дуюм натавонистанд ки он идораи тӯбро то охир доранд. ва боз ҳамиро гуфтаниам ки бинед ки амин ҳолатҳое ки буд мо ба хатогӣ раҳ додем. зарбаи ҷаримавӣ аз 16 метра тӯб вориди дарвозаи мо мешавад. баъдан боз мо ба ҳуҷум мегзарем боз ҳамин хел хатоӣ рафта дуюм голро ҳариф мезанад. ва ман дастаи Парвозро табрик мекунам бо ин ғалабашон ва ҳаракат мекунем ки дар оянда боз хубтар дар бозии Шодмонисор баромад кунем. бозиҳои дигари даври 15-уми чемпионат ба таври зайл сурат гирифтанд. Орион дастаи Гулистонро бо ҳисоби 2-0 мағлуб кард ва Саройкамар бошад Душанберо бо ҳисоби 6-1 шикаст дод. бозии дастаҳои Барчи ва Шодмон хеле шадид баргузор гардид ва дар ниҳоят дастаи Барчи бо ҳисоби 4-0 ғалаба кард. дастаи Парвоз чӣ гуна гуфтем дастаи Сарҳадчиро дар сафар бо ҳисоби 2-0 мағлуб намуд. бозии дастаҳои Истаравшан ва Моҳир ба таъхир афтод. ҷадвали чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якум баъди даври 15-ум ягон тағйирот надорад. фақат шумораи холҳо тағйир ёфтаанд халос. дигар мавқеъҳо ба қавле амнанд. ҳулбук бо 30 имтиёз дар мавқеи аввал, Панчер бо 28 хол дар ҷои дуюм, Истаравшан бо 26 имтиёз мавқеи сеюмро ишғол кардааст ва дастаи Барчи бошад бо 24 хол дар ҷои чорум аст. дар таҳхонаи ҷадвал дастаҳои Гулистон ва Душанбе қарор доранд ки аз ин хонаҳо раҳо шуданашон то охири мавсим ба қавли амри маҳол аст. бозиҳои даври оянда яъне даври 16-уми чемпионат ба таври зайл сурат мегиранд. Гулистон дар майдони худ дастаи Моҳиро қабул мекунад ва дастаи Панчер бошад дар майдони худ Орионро интизор аст. дар майдони ноҳияи Ҳисор дастаи Шодмон бо дастаи Сарҳадчӣ дидор анҷом медиҳад. Душанбе бо Барчи ва Истаравшан бо Саройкамар бархурд мекунанд. ин даври 15-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якум буд ки онро ман Фирдавси Хурсанд барои шумо шарҳу тавзеҳ додам. то барномаи дигар шоду пирӯз бошед. хайр.